видеообращенияи ман ба тамоми мардуми Тоҷикистон ин мебошад, ки ба қарибӣ ман дар якчанд тӯю домодию арӯсӣ бо саронда Равшан Анаев иштирок намудем, ки дар ин тӯй аз ҷониби ман либосҳои ғайрирасмӣ, ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад, рақосагӣ кардам. Рақсое, ки ман дар ин тӯй карда будам, аз ҷониби сароянда Равшан Анаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карда шудааст. бевосита ман дар шабакаи иҷтимоии Instagram суруға дошта ва дар ин суруға чунин видеонаворҳо паҳн карда нашудааст. Ман барои либоспӯшие, ки худам аз рақсҳои ғайримуқаррарӣ, ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад, аз тамоми мардуми тоҷик бахшиш мепурсам ва ба мақомоти корҳои дохилӣ сипосгузорӣ менамоям, ки сари вақт моро аз ин кирдорҳои ғайриқонунӣ, ки мо огоҳ нестем, огоҳ намуданд. Ман кӯшиш менамоям, ки дар оянда танҳо бо либосҳои миллии тоҷикӣ